дар вилояти суғд аввалин маротиба чорабинии оиди афзораки мобилӣ дар тарабхонаи суғдиён баргузор гардид. дар чорабинии мазкур намояндаи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, намоянда аз ҳукумати вилояти суғд, духтурҳои кӯдакона ва оилавӣ аз тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд ҳузур доштанд. дар ибтидо аз тарафи намояндагони ЮНИСЕФ оиди афзораки киссагии Бебо маълумот дода шуд. Бебо ин афзораки нав аз ҷониби вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ва хазинаи кӯдакони созмони Милали Муттаҳид ЮНИСЕФ буда махсус барои кӯмак расонидан ба волидайн омода карда шудааст. афзораки мобилӣ бо маълумоти илмӣ асоснок карда шуда ва инчунин машваратҳои барои мустаҳкам намудани саломатӣ ва инкишофи кӯдакон мусоидат менамояд. Бебо дорои корҳои зиёде мебошад, ки барои волидайн имконияти қабули қарорҳои дуруст ҷиҳати парастории кӯдакон ва инкишофи онҳоро медиҳад. афзораки Бебо ҳамарӯза шуморо бо ҳар гуна мақолаҳо ва бозиҳо илҳом бахшида ба кӯдакони шумо барои комёбшавии марҳилаҳои муҳими инкишоф ва солими хушбахтона ба воя расидан кӯмак мекунад. функсияи мазкур дар мавриди истифодабарӣ содда буда, барои мушоҳидаи инкишофи кӯдак ба даст овардани нуқтаҳои муқоисавие, ки барои сину соли муайян тавсия карда шудааст, мусоидат менамояд. Данное приложение предназначено для использования специалистами в сфере здравоохранения и дошкольного образования. Данное предложение Бебо, предназначено для детей от 0 до 6 лет и охватывает такие сферы раннего развития, как хорошее здоровье, адекватное питание, родительство, раннее обучение и защиту, безопасность. Данное предложение позволяет родителям следовать за ранним развитием ребенка, следовать за календарем иммунизации и планового осмотра. Также мобильное приложение позволяет родителям отслеживать рост и вес ребенка. И, что немаловажно ответить, что данное приложение доступно для Таджикистана на русском и таджикском языках. дар чорабинии мазкур инчунин падару модарон низ иштирок доштанд, ки яке аз онҳо Гузал соҳиби 4 фарзанд мебошад. ӯ тӯли 4 моҳ аст, ки афзораки Беборо истифода мебарад. кӯдаки хурди ман 3 моҳ аст ва дар ҳамон вақт баъди таваллуди кӯдака ман ин абзоракро насб кардам ба телефони худам ва айни вақт аллакай 3 моҳ аст, ки ман истифода мебарам ва дар он ҷо маълумоти шахсии кӯдаки ман ворид карда шудааст, ба монанди он ки ҳар моҳ чӣ гуна мо гӯем ки ваксинаҳоро гирифтем ва чӣ гуна прививкаҳоро гирифтем, вақти таваллудаш чанд килограмм буд, вазнаш чӣ қадара буд, ё ин ки қадаш чӣ қадара буд ва ҳар моҳ вақте ки мо ба муоинаи тиббӣ меравем, он маълумотое ки ман аз духтур мегирам ба ин абзорак ворид мекунам ва гуфта метавонам ки ҳар моҳа кӯдакам бояд кадом нишонаҳои инкишоф дошта бошад ва онро дар ҳақиқат намоиш дода истодааст ё ин ки не, ман мебинам. мисол охирон боре ки мо ҳамин маълумотро ворид кардам, ин дар даври 3 моҳагӣ буд ва дар он ҷо ман ҳамаи он нишонаҳое ки бояд ба синни ҳамин солаш мувофиқат аст, ман дида тавонистам ва вақте ки ман қайд кардам он ҷо фоизи инкишофи кӯдаконро дида тавонистам. ин 91%-ро ташкил медиҳад аз сабаби он ки ҳоло ягона он нишонае ки мисол худаш дасташ ба бозичаро қабида ба доҳан бурда наметавонад, ҳамин чизро ҳоло сар накардааст, лекин аз сабаби он ки ҳоло бо 10-15 рӯзи дигар аст ки пурра 4 моҳа мешавад, ман умед мекунам ки ин нишондодро мо ба 100% мерасонем. дар моҳҳои наздик афзораки Бебо дар 11 давлат бо 12 забон дастрас хоҳад карда шуд. айни замон дар Ӯзбекистон, Албания, Беларус, Булғористон, Юнон, Косово, Қирғизистон, Македонияи Шимолӣ, Сербия ва дар Тоҷикистон истифода карда мешаванд.
трекер волидайнро ҷиҳати саволҳои оиди дастгирии инкишоф тавассути бозиҳо равона мекунад. волидайн метавонад бозиҳое ки барои инкишофи тараққиёти моторика ва малакаҳои ҷамъиятию хурушонӣ, забонӣ, робитавӣ, ҷараёни тафаккурӣ интихоб намояд. ҳамарӯза афзорак аз маҷмӯаи ғании тавсияҳо аз тарафи мутахассисон навишта шуда, бозӣ ва мақола ки дорои васеи мавзӯъҳоро дар бар мегирад пешниҳод хоҳад кард. асбоби мазкур ба волидайн имконият медиҳад ки ҷиҳати мушоҳидаи инкишофи қадду қомат ва вазни кӯдакро бифаҳмад ва инчунин қисмати тафтишоти аҳволи саломатӣ ба волидайн имконияти сабт намудани маълумотҳое ки пас аз ташриф ба табиб медиҳад ва инчунин оид аз ҷониби табиб дороҳои таъиншуда нишонаҳои хотиррасониро ба амал расонад. инчунин барои волидайн варақаи эмгузаронии мусоид дастрас буда, бо кӯмаки он эмгузарониҳои кӯдакро мушоҳида карда ба қайд гирифтан осон мебошад.